дар ояндаи наздик пайвасти мустақими шабакаҳои телекоммуникатсионии ҷумҳурии Тоҷикистон бо шабакаҳои телекоммуникатсионии ҷумҳурии мардумии Чин амалӣ мешавад. Хабар медиҳад оҷонсии Ховар бо истинод ба хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади ҳарчи зудтар анҷом додани пайвасти мустақими шабакаҳои телекоммуникатсионии ҷумҳурии Тоҷикистон бо шабакаҳои телекоммуникатсионии ҷумҳурии мардумии Чин корҳои амалӣ бо суръат идома доранд. бояд гуфт ки ин амал боиси ташкили хатҳои алоқаи нахи нурии баландсуръати байналмилалии иловагӣ барои пайваст шудан бо шабакаҳои глобалии интернет мегардад. Инчунин аҳамият ва иқтидори транзитии шабакаҳои телекоммуникатсионии ҷумҳуриро боло бурда бумбасти коммуникатсиониро аз байн мебарад, менависад оҷонсии давлатӣ. Интернет вообще меня не устраивает, конечно же, ну а так, думаю, возможно, то, что интернет будет лучше в плане того, что будет централизовано все. қобили зикр аст ки имрӯз хидматрасонии интернет дар Тоҷикистон яке аз сустарин дар ҷаҳон мебошад, ки тамоми трафики интернет тавассути монополисти асосии ин соҳа хадамоти алоқа таҳти роҳбарии хостгори раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Бек Сабур мегузарад. гузоришгарони бидуни марз хабар доданд ки сомонаҳои асосии хабарӣ ва платформаҳои шабакаҳои иҷтимоӣ дар кишвар зуд масдуд мешаванд. худи VPN, худи Tor, ҳами системаҳои яъне гузаштани блог дар Тоҷикистон маҳз аз ҳамин сабаб маъмул шудан, машҳур шудан, чунки блок кардани сомона як чизи маъмулӣ шуд. ба ҳама маълум аст ки сензура дар соҳаи телекоммуникатсия ва интернет дар Чин яке аз сахттарин дар ҷаҳон мебошад. тамоми манобеи байналмилалии интернетӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ маслуд шуда, истифодаи хидматҳои VPN мамнӯъ ва ҳама паёмрасонаҳои фаврии хориҷӣ баста шуданд. ҳамчунин барои хунукназарӣ ба сензураи мазкур ҷаримаҳои калон ва ҷавобгарии ҷиноӣ мавҷуд мебошад. Многие сайты, соцсети, приложения, которые воспользуются по всему миру, но они заблокированы в Китае. Например, Google, Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, WhatsApp, Telegram. коршиносон қайд мекунанд ки пайвастани шабакаҳои Тоҷикистон бо телекоммуникатсияи чинӣ боиси коҳиши ҷиддии дастрасӣ ба иттилооти сокинони кишвар мегардад ва бо ин аҳолӣ аз ҷаҳони имрӯза дар канор мемонад. Я не то чтобы сказала, что интернет умрет, Душанбе умрет, если не будет у нас интернета. А Казань тоже умрет. Без интернета не будет у меня работы. Где-то, скажем, на 75%.